дар солҳои охир дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин рушди соҳаи боғдорӣ ба яке аз самтҳои муҳими иқтисодиёти маҳаллӣ табдил ёфтааст. Бо истифода аз технологияҳои муосир ва усулҳои нави агротехникӣ, боғҳои интенсивӣ бунёд гардида барои афзоиши истеҳсоли мева ва таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. яке аз чунин намунаҳои муваффақ боғи интенсивии навбунёди ба номи Муродалӣ Зариф мебошад, ки дар майдони умумии 70 сотих доман паҳн намуда, асосан ба парвариши дарахтони себ машғул аст. Ин боғ 3 сол пеш бо ташаббуси хоҷагидорон ва бо истифода аз таҷрибаи пешрафтаи боғдорӣ таъсис ёфта, дар он навъҳои серҳосили себ парвариш карда мешаванд. Барои обёрии дарахтон низоми қатрагӣ истифода мегардад, ки сарфаи обро таъмин намуда ба баланд шудани ҳосилнокӣ мусоидат мекунад. боғдорӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти хоҷагии халқи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ба ҳисоб рафта, майдони умумии боғҳо дар ин ноҳия 3052 гектарро ташкил медиҳад. Айни ҳол мо дар хоҷагии ба номи Муродалӣ Зарифи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қарор дорем ва инҷо дар майдони 70 сотих боғ бо тариқи интенсивӣ, яъне бо усули қатрагӣ бунёд гардидааст ва чуноне ки ба мушоҳида мерасад, имрӯз ниҳолони себ ҳосилаш фаровон аст ва умед аст ки аз ин ниҳолон ҳосили хуб ба даст оварда мешавад. тавре масъулони хоҷагӣ мегӯянд, интихоби навъҳои серҳосил ва риояи қоидаҳои агротехникӣ сабаб шудааст, ки дарахтон аллакай аз соли сеюми баъди шинонидан ба ҳосил дароянд. ҳарчанд масоҳати боғ кам ҳам бошад, аммо ҳосили онро ба назар гирифта хоҷагидорон умед бар он доранд, ки аз ин қитъаи боғ на камтар аз 6 тонна себ ҷамъоварӣ намуда дар бозори истеъмолии ноҳия ҳиссаи худро мегузоранд. ина ҳозирада ба ҳами ки себу боғдорӣ ба ҳамиҳо саркор дорам. 4 сола ки ҳамиҷо хизмат қати бачаҳо кардеста. Себи сирхсевай, зардсевай, бо боғи маҳаллӣ ҳам дорем болотарак. Хай да бани кушти кор кардем, картошка кардаем, пиёз кардаем, памадар кардаем, ана лаби кардаем, ба гиёҳ хурдхӯроки хичона. Ай беқи ҳами себ хидмат канда намекунам. Ай картошка канда намекунам. ҳами осило майда майда бачаҳора духтарора ҳаракат мекунем, ки ба ҳами шуғл дошта бошанд, ҳавасманд бошанд. ба гуфтаи мутахассисон, фарқи асосии боғҳои интенсивӣ аз боғҳои анъанавӣ дар зид шинонидани ниҳолҳо истифодаи навъҳои серҳосил ва нигоҳубини онҳо мебошад. дар чунин боғҳо дарахтон барвақт ба ҳосил даромада самараи дилхоҳ ба бор меоранд. ба гуфтаи масъулони хоҷагӣ, нигоҳубини дурусти дарахтон, буриши саривақтии шохаҳо, мубориза бар зидди касалиҳо ва истифодаи нуриҳои органикӣ омили асосии ҳосили баланд мебошад. Инаи севи ин солай бачаҷон, 1 сола севай. Ҳами сева ина бастаем, ина худо танасият кунем, як симитка нокаште, бояд симитка айта букаша. Миранам те ҷидо ҷидо дабар инами мебандем. лозим ба зикр аст, ки таҷрибаи чунин хоҷагиҳо метавонад барои дигар минтақаҳои кӯҳистони мамлакат низ намуна бошад. рушди боғҳои интенсивӣ ба зиёд гардидани истеҳсоли мева, баланд шудани даромади аҳолӣ ва рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат мекунад. бунёди боғҳои интенсивии себ далели он аст, ки истифодаи технологияҳои муосир дар соҳаи кишоварзӣ метавонад самаранокии истеҳсолотро афзоиш дода, сатҳи зиндагии деҳқононро беҳтар намояд. таҷрибаи боғпарварони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин нишон медиҳад, ки бо меҳнати содиқона ва истифодаи дурусти дастурамалҳои кишоварзӣ метавон дар минтақаҳои кӯҳистон низ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардид. имрӯз ин ноҳия бо шароити мусоиди иқлимӣ ва захираҳои табиии худ имконияти васеъи рушди боғдориро дорад. агар чунин ташаббусҳо идома ёбанд, дар солҳои наздик ин гӯшаи ҳосилхези диёр метавонад ба яке аз марказҳои муҳими истеҳсолии себ ва дигар меваҳои хушсифати Тоҷикистон табдил ёбад.